бо мақсади санҷиши рафти иҷрои сифоришҳои муайяншуда телевизиони синема дар баъзе аз ташкилотҳо аз ҷумла қаҳвахонаҳои тарабхона, муассисаҳои таълимӣ, кӯдакистонҳо, нуқтаҳои хизматрасонии тиббӣ санҷиш гузаронид. ин тадбир нишон дод ки роҳбарияти аксар мактабҳо ва кӯдакистонҳо чораҳоро бобити пешгирии бемории covid-19 роҳандозӣ намуданд. дар даромадгоҳи ин муассисаҳо навбодорон аз ҳисоби омӯзгорону мураббиён ташкил шуда ҳар як хонанда ва тарбиягиранда қабл аз воридшавӣ ба муассисаи таълимӣ аз назорат гузаронда ҳарораташ санҷида мешавад. ҳамзамон дастҳои онҳо бо маҳлулҳои антисептикӣ безарар гардонда мешаванд. дар ҷараёни санҷиш бо иштироки кормандони марказии назорати давлатии санитарию эпидемиологӣ баробари пешравиҳо баъзе камбудиҳо ошкор ва барои ислоҳшон масъулон вазифадор карда шуданд. санҷиши гузаронда шуд оиди пешгирии бемории сироятии covid-19 тамоми объектҳо бо дизбарер, антисептик, бо маҳлулҳои безаргардонӣ, ҳароратсанҷи рақами тепловизор бо пурраги таъмин буда ба қоидаҳои санитарӣ риоя карда истоданд. санҷиши ҳолати пешгирии бемории covid-19 дар тарабхонаҳои ошхонаҳо нишон дод ки масъулон ин муассисаҳои хизматрасон барои пешгирии бемории covid-19 масъулият эҳсос менамоянд. дар қисми зиёди ошхонаҳои тарабхонаҳо ҷойи махсус барои дастшӯӣ ташкил намуда маҳлулҳои безараргардонӣ муҳайё карда шудааст. вазифагузориҳои суди шаҳрӣ оид ба пешгирии бемории covid-19 дар муассисаҳои тиббӣ аз ҷумла маркази саломати шаҳр хуб ба роҳ монда шудааст. рӯзи санҷиш ин ҷо мушоҳида намудем ки талаботҳои санитарӣ дар даромадгоҳ ва ҳуҷраҳои тиббӣ қатъиян риоя мешавад. ҳамин гуна ҳолат дар бунгоҳи тиббии манотиқи деҳот низ ташкил шудааст. ҳолати пешгирии бемории covid-19 пайваста дар сиёсати шаҳрӣ мавриди муҳокимаи хулосабарорӣ қарор мегирад ва барои ислоҳи камбудиҳои ошкоршуда тадбирҳо андешида мешаванд.